дар ҷамоати деҳоти сомони шаҳри ҳисор зиёда аз 400 хоҷагиҳои деҳқонию инфиродӣ таъсис дода шудааст. Барои омодани чунин тарзи фаъолияти кишоварзон дар самаранок истифода намудани замин манфиатнок мебошад. имрӯзҳо кишоварзони ҳамаи хоҷагиҳои деҳқонии тобеи ҷамоат аз натиҷаи кишти тирамоҳӣ ба ҷамъоварии сабзӣ ва караму шалғам машғул буда дигар заминҳоро ба кишти баҳорӣ омода мекунанд. ҳамҷа 1 гектар хоҷагӣ замин гирифтаги ман аренда ба сабзӣ кордаги ман сентябрда сабзӣ шудааст чин содаи духтаро бозор мебарам клиент боша ҳамҷа мефурӯшам. баъд ин насиб бошад вай мекорем, лӯбӣ мекорем, мош мекорем. сол гузашта инҷа вай буд, маккаҷӯхорӣ буд. баъд вай картошка кордем. ина гирифта ман сентябрда ина кордаги ман. ба иттилои масъулини ҷамоати деҳоти сомон, нишондодҳои соҳаи кишоварзӣ соли гузашта дар тамоми хоҷагиҳои хурду миёнаи ҷамоат баланду умедбахш гарда буд ва имсол низ деҳқонон кӯшиш менамоянд ҳосили дилхоҳ ба даст оранд. аз аввали оғози моҳи феврали соли 2021 соза кардани ҷӯйборҳо, омода намудани заминҳои кишоварзӣ ки 558 гектар заминҳое ки шудгоршаванда шудгор карда шуда ба кишту кор омодагиро дида истодаем. айни ҳол дар майдони 145 гектар кишт гузаронда шуд ки аз он 105 гектар гандум дар заминҳои лалмӣ, 6 гектар пиёз кишт карда шуд ва айни ҳол зиёда аз 11 гектар кишти картошка гузаронда шудааст. кишоварзони хоҷагиҳои деҳқонии тобеи ҷамоати деҳоти деҳқонобод низ аз ҳар як ваҷаб замин самаранок истифода буда ба кишти картошка машғул мебошанд. дар хоҷагии деҳқонӣ гандум коштем, пиёзи барвақтӣ, чеснок, айни ҳол картишка мекорем. барои ҳосили хуб ба даст овардан бояд сари вақт заминро шудгор кардан дар кор, тайёр кардан дар кор, доруҳое ки заминро мулоим мекунад дар вақти тирамоҳ пошидан дар кор, аммофос, фосфор, суперфосфат, имконият боша пору, замин хело ғизонокиш баланд мешавад, қувватнокиш, баъд баҳорда барои кошидан хело тайёр мешавад. деҳқонони ин ҷо қайд менамоянд ки бо аҳли саҳмдорон ҳосили ҷамъоварии ҳамасолаашон онҳоро қонеъ мегардонад ва аз натиҷаи меҳнати шабонарӯзии худ самар мебардоранд. дар ҳудуди ҷамоати деҳқонободи мо дар хоҷагӣ инчунин зиёда аз 2 гектар боғ мавҷуд аст ки дар он коркарди боғ баромада шудааст. инчунин ҳамаи қоидаҳои агротехникӣ дар ин хоҷагиҳои деҳқонӣ гузаронда шудааст. деҳқонони ҳудуди ҷамоати деҳқонобод кӯшиш мекунанд ки барои таъмин намудани амнияти озиқавории кишвар ва инчунин барои таъмини бозори шаҳри ҳисор саҳми беандозаи худро гузаронанд. дар шаҳри ҳисор бо мақсади таъмини бозори истеъмолӣ масъулин сол то сол масоҳати заминҳои киштро афзун мегардонанд ва кӯшиш мекунанд ҳамеша бозорҳои маҳалливу шаҳру ноҳияҳои наздик ва пойтахтро бо маҳсулотҳои тару тоза таъмин намоянд.